ҳамватанони азиз, ман аз номи худам шумоёнро бо рӯзи артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният гуфта, ба шумоён пеш аз ҳама умри дароз, якдигарфаҳмӣ, хотири ҷамъ, тани сиҳат, бурдбориҳо ва пешравиҳоро хоҳонам. ҳамеша ватани азизамон тинҷу ором бошад мисли ҳозира. мову шумо ки чунин фарзанди миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дорем, ки бо дастгирии чунин фарзанди миллат ҳамасола мо рӯзи артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро қайд мекунем. сарфармондеҳи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола чандин маротиба бо ҳамаи тоҷикони Тоҷикистони азизамон қайд мекунам. мо фахр аз он кунем ки чунин фарзанди миллат дорем, чунин президенти кишвар дорем, чунин пешвои миллат дорем. ҳамватанони азиз, ҳамаи шумоёнро ва аҳли хонаводаи шумоёнро бо рӯзи артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик мекунам. сарбаланду соҳу саломат бошед. ҳамватанони азиз, ман аз номи худам шумоёнро